ҷаҳони муосир зеҳнияти баландро ҷиҳати пешбурди соҳаҳои воқеи иқтисодӣ тақозо менамояд. Аз ҷумла фаҳми истифодаи техника ва технологияи инноватсионӣ ба ташаккули зеҳнияти инсон таъсири мусбӣ расонида, қоидаҳои дурусти ғункунӣ, нигоҳдорӣ, коркардабарорӣ ва интиқоли маълумотро бо ёрии компютер ба миён овард. Ҳамин аст ки дар иқтисодиёт воситаҳои худкори рақамӣ барои осону дастрас ва шаффоф гардидани иҷрои кору хизматрасонӣ васеъ истифода бурда мешавад. Ҳамин аст ки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 28 декабри соли 2024 баён намуданд, ки Тоҷикистон дар ҷодаи гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ҷиҳати таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт пешниҳод менамоям, ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. ҳамзамон бо ин дар низоми таълимии муассисаҳои тамоми зинаҳои таҳсилоти касбӣ равияи омода кардани барномасозон ва дигар ихтисосҳои зарурӣ барои рушди иқтисоди рақамӣ ва барномасозӣ ҷорӣ карда шавад. дар паёми навбатӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия солҳои 2025-2030 эълон гардид ва дар ин замина айни ҳол дар сохтори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва ибтидоии касбӣ вобаста ба омода кардани мутахассисон дар самтҳои технологияи рақамӣ ва барномасозон гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст ва дар асоси таъсис додани гурӯҳи корӣ нақшаи чорабиниҳо вобаста ба омода кардани мутахассисони самти мазкур роҳандозӣ гардида истодааст ва чӣ хеле ки дар паёми навбатӣ пешвои миллат зикр карда шуд, ки бояд дар самтҳои омода кардани технологияи рақамӣ ва барномасозон ҷиҳати шароит муҳайё кардан дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти касбӣ чораҳои зарурӣ андешта шавад ва дар ин замина дар зинаи таҳсилоти миёнаи касбӣ зиёда аз 17 муассиса ки равияҳои техникӣ ва технологӣ мебошанд ва дар назди онҳо нақшаи чорабинӣ вобаста ба таъсиси яъне ки кафедраҳои технологияи рақамӣ ва ихтисосҳо марбут ба ин самт ҷойгирӣ карда шудааст. дар ин раванд Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуданд, ки муҳайё кардани шароити беҳтарин барои тарбияи кадрҳо, пешниҳод намудани имтиёзҳои гуногун, ҳавасмандгардонии мутахассисони самти технологияҳои иттилоотӣ ва бозомӯзӣ дар муассисаҳои пешқадами хориҷӣ зарур дониста мешавад. вобаста ба таъмин намудани омӯзгорони самтҳои технологияи рақамӣ ва барномасозон рои таъмини кадрии омӯзгорон дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи ҳамкориҳои муассисаҳои таълимии хориҷи кишвар барои омода кардани кадрҳои самтҳои технологияи рақамӣ ва барномасозон бо муассисаҳои таълимии хориҷи кишвар ки самтҳои зинаи таҳсилоти миёнаи касбиро дар бар мегирад, ҳамкории зид шуд бароҳ мондааст ва имконият ҳаст, ки баъд аз хатми коллеҷҳо, яъне ки коллеҷҳои самтҳои технологияи рақамӣ ва барномасозон ки дар хориҷи кишвар албатта ҷалб карда мешаванд ва барои ҳавасмандгардонии онҳо ва ҷиҳати ҷалби онҳо ба фаъолияти кории омӯзгорӣ, яъне ки дар зинаи таҳсилоти миёнаи касбӣ албатта аз ҷониби роҳбарияти муассисаҳои таълимӣ ҷонибдорӣ карда шудааст. имрӯз дар пешбурди фаъолияти соҳаҳои воқеи иқтисодӣ кадрҳое лозиманд, ки бо технологияи инноватсионӣ хуб кор карда тавонанд ва усули кору хизматрасониро дар мамлакат ба сатҳи давлатҳои тараққикардаи ҷаҳон баробар сохта шароити хуби зиндагиро баҳри сокинони ҷумҳурӣ фароҳам оваранд. корҳо оғоз гардидааст, нақшаи чорабиниҳо аллакай тартиб дода шудааст ва ба лоиҳаи
таснифоти давлатии равия ва ихтисосҳои дар ҷумҳури Тоҷикистон зинои таҳсилоти ҳам ибтидоӣ ҳам миёнаи касбида тағйироти илова ворид карда шуд. Ба он зиёда аз 586 ихтисосҳои зинаи таҳсилоти миёнаи касбӣ ва 176 ихтисосҳои зинаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ ворид карда шуд, ки дар он ихтисосҳои самти иқтисоди сабз, зеҳни сунъӣ, ихтисоси мошинҳои барқӣ, технологияи коркарди мошинҳои барқӣ ва технологияи иттилоотӣ ворид карда шудааст. айни ҳол гурӯҳи кори тартиб дода шуда нақшаҳои таълимӣ аллакай мавриди коркард қарор дода шудааст. мувофиқи талабот, иқтисоди рақамӣ ба истифодаи васеъи технологияи информатсионӣ марбут буда, дар он воситаҳои электронӣ фаровон ба кор бурда мешаванд. Яъне ҳамаи амалиёт тариқи технологияҳои ҳушманд иҷро мегардад. Истифодаи технологияи инноватсионӣ на танҳо сифати кору хизматрасониро беҳтар мегардонад, балки раванди идоракуниро осону қулай намуда, самаранокии иқтисодиро дар пешбурди фаъолият фароҳам меорад. Дар раванди рақамикунонии соҳаҳои иқтисодиёт, хароҷоти молиявии истифодабарандагон кам гардида, дар натиҷаи фосилавӣ анҷом додани амалиёт вақт низ сарфа мешавад, ки ин барои пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва баланд бардоштани сатҳу сифати ҳаёти мардум манфиатовар мебошад. Дилшод Ҳакимзода, Холмаҳмади Давлат, Ахбор.